ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Чӣ хел ки хабарҳое ки рӯзона шидесед дар ҳамин вақт рӯз барои парвозҳо, ман ҳамеша ҳаракат мекунам ки якмин шуда пешкаш шумо гардонам, чунки дар нақшаҳо боз 13 парвоз дигар қуш карда истоданд, яъне изофа карда истоданд, вале ҳаминро ман мехоҳам ки пурраттар барои шумо фаҳмонам, чунки дар ин ҷо реси хуҷанд ҳам ҳаста. Бисёре омада гуфтанд хуҷанд кай мешавад, вале имрӯз фармони нав баромадагия ҳамаашро ман пурраттар мефаҳмонам. дӯстони азиз, як чизро барои шумо хотиррасон мекунем ки парвозҳоро шумо ҳамаи шумо мароқ мекунед, яъне ки жиддат мекунед ки кадом парвозҳо ҳастанд барои Тоҷикистон рафтан, аз кадом шаҳрҳо ҳастанд ва тарзи имейл партофтан чӣ хел ҳастанд ва мо ба сафорат бирем, мисол номнавис кунем. Ҳамаашро ман дар ин видео мефаҳмонам, чунки бисёриҳо савол додастанд ки мо сафорат бирем ё ки консулгариҳо бирем, чӣ хеле кунем ки мақсад мо номнависӣ кунем. Ман ҳамаша мефаҳмонам ва тарзи видеоишам кардагим барои шумо. дӯстони азиз, 13 реси дигар мондагиянд, фақат интизор мешем ва ҳамаашро ман дар ин видео пурраттар мефаҳмонам. барои пешрафт ва барои дигарон ҳам тамошо кардани ҳамин видео ҳатман лайк монед ва видеоро дар ҳамаи шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед ки кадом ки сафар дорад мақсад бехабар намона ва як фоидаи шумо ҳам ба мо расанд. хуш дӯстони азиз, ҳозир мегзарем ба қисми асосӣ. таваҷҷӯҳ мегӯяд, яъне бо диққат гӯш кунед. Барои баргардонидани шаҳрвандон 13 парвози чартерии изофӣ аз Россия ба Тоҷикистон ҳамоҳанг шуда истоданд. яъне ки 13 парвози дигар дар ҳамин моҳ қуш карда истоданд, вале хабар аз Москва интизоранд, яъне Россия. ҳозир ҳамаашро барои шумо пурраттар мефаҳмонам. бино ба маълумоти вазорат, дар назди сафорати Тоҷикистон дар Москва ва консулгариҳои генералии кишвар дар Санкт-Петербург, Екатеринбург, Новосибирск ва Уфа аз 19 июни соли 2020 комиссияҳои махсус таъсис дода шуда ба рӯйхатгирии шаҳрвандон барои бозгашт ба Тоҷикистон сурат мегирад. бо назардошти он ки теъдоди муроҷиатҳои ба қайд гирифташуда дар шаҳрҳои Москва, Санкт-Петербург, Новосибирск ва Екатеринбург аз зарфияти 21 парвозҳои ба нақша гирифташуда дар моҳи июл чанд маротиба бештар аст. муваққатан ба рӯйхатгирии шаҳрвандон ба таври мустақим дар биноҳои сафорат ва консулгариҳои генералии Тоҷикистон дар Россия қатъ шуда қабули аризаҳо тариқи почтаи электронии charter russian @mfa.tj идома дорад. яъне дӯстон, шумо шарт нестед ба сафорат равен ё ин ки ба дигар ҷоҳо равен. танҳо шумо дар анами электрони почта ман тарзи электрони почта равон карданашро ҳам барои шумо фаҳмондагим видео кардагим. боз як бор дигар мемонам чӣ хел шумо ҳамин чиза пир мекунед. бори дигар салому алайкум. ҳозир мо тарзи имейл партофтан барои билет харид ба сафоратро барои шумо нишон медиҳем. фикр мекунам ки бисёриҳои шумо ки комментария менависен дар YouTube, фикр мекунам ки Gmail дорен. агар Gmail надошта бошен, Gmail якм регистратсия мекунен. агар дошта бошен, дар телефонҳои ҳар яки мо ки бисёрмон Android истифода мебарем, айму сабаб ҳозир мо якм Android-а мебинем, яъне ки медроем чӣ хел ки мебинем дар боло отда, дар ҷои от Gmail-и шумо меяд. анаоҷа Gmail-и худтона менависен. агар надошта бошен, регистратсия мекунен. дар ҷои каму анаму имейли ки бояд ба сафорат роӣ кунен, шумо худтона номнавис кунен. анамуро менависен charter Russia. ҳозир як дақиқа пурраттар. charter Russia emfa.tj emfa.tj. хуш, темада менависен билет. текстда менависен ки салом, ман шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мехоҳам номнависӣ кунам барои билет ба Тоҷикистон. хуш, навистен. ному фамилиятона менависен.
салом, ман шаҳрванд ҷумҳурии Тоҷикистон, ному фамилиятонро менависен. Мехоҳам номнавис кунам барои билет ба Тоҷикистон. хуш, дар ин ҷо шумо метавонед ки расми паспортонро равон кунед. Болоро зер мекунед. Прикрепит файл, вставить ссылку на диск. Амиҷа ду шумо сурати паспортона равон мекунед. Меҷиқен интихоб мекунед, сурата интихоб мекунед. баъд ки интихоб кардам поён дахташ мебурояд автоматӣ. баъд болоро нигоҳ кунед, дасти роста секунҷае бародаро. ҳамун секунҷаро ки ҷиқиден автоматӣ меравам. ман намеҷиқам, барое ки ман эҳтиёҷ надорам. ин қадар имейл парфтана барои шумо ҷавоб медиҳанд. ташаккури зиёд барои ҳаматон. хостам амира фаҳмонам ки бисёриҳо эҳтиёҷ доштанд. хуш, парвозҳоро мегӯем. парвозҳои чартерии изофии зерин баъди дастрас намудани ризояти мақомоти марбутаи Русия анҷом дода хоҳанд шуд. яъне ки дар моҳи июл чандта рейс мешавад ва Тоҷикистон ё ин ки Хуҷанд ҳаминҳоро ба нақша гирифтагианд ва рӯзҳои парвозшона мо ҳамаш ҳозир мегем ва бо диққат гӯш кунед ки ин бо ризояти ҳамон мақомотҳое ки дар Москва мақсад иҷозат доданд ана ҳамин парвозҳо сар мешавад. шумо метавонед ки дар ҳамин числоҳо билет бигирен. билет бигирен гуфтагим яъне ки бо сафорат муроҷиат мекунед, чизои худтона пешниҳод мекунед, документҳои худтона, яъне ки ному насаби худтона, баъдан мисол шумора занг мезананд. 3 июли 2020 баргашт. субҳи 4 июл бо хатсайри душанбе Москва душанбе ширкати Togic Air. 4 июли 2020 ба хатсайри душанбе Москва Хуҷанд ширкати Somon Air. 7 июл 2020 бо хатсайри душанбе Москва душанбе ширкати Somon Air. 9 июли соли 2020 ба хатсайри душанбе Москва душанбе ширкати Togic Air. 11 июли 2020 ба хатсайри душанбе Москва душанбе ширкати Somon Air. 16 июли 2020 ба хатсайри душанбе Екатеринбург душанбе ширкати Togic Air. 18 июли соли 2020 хатсайри душанбе Новосибирск душанбе ширкати Somon Air. 20 июли соли 2020 ба хатсайри душанбе Москва душанбе ширкати Togic Air. 22 июли соли 2020 ба хатсайри душанбе Санкт-Петербург душанбе ширкати Somon Air. 24 июли соли 2020 ба хатсайри душанбе Москва душанбе ширкати Somon Air. 26 июли соли 2020 ба хатсайри душанбе Краснодар душанбе ширкати Togic Air. 28 июли соли 2020 ба хатсайри душанбе Москва душанбе ширкати Togic Air. 30 июли соли 2020 ба хатсайри душанбе Москва душанбе ширкати Somon Air. яъне дӯстони азиз, ҳамин числоҳое ки мо гуфтем бо ризояти ҳамон мақомоти гуфтем, инҳо Тоҷикистон пешниҳод кардагианд дар ҳамин числоҳо бояд парвоз шава, вале Москвара интизоран окей биган, яъне тамом биган, ҳамин рӯзода чӣ мешавад? Парвозҳо мешавад. то ина мисол то 3 июла парвоз ҳаста ин шаҳрҳое ки гуфтагим. вале шумо як чизро фаромӯш накунед дӯстон ки шумо номнавистона давом тиҳен, яъне ба сафорат номнависӣ кунед, чунки шумо ягон ҷо билет харида наметавонед, ягон авиакаса билет харида наметавонед. ба ҳамин хотир танҳо ҳамин болода мебуроя ҳамин имейл партофтанам барои шумо ман видео кардагим. ҳозир бо тарзи имейл партофтанам барои шумо пурратар мефаҳмонам бо тарзи видеоӣ. дӯстон аз дасти ман қадар хизмат меяд, аз дасти ман қадар мисол дастгирӣ меяд ки мисол шуморо ҳам хел хабардор мекунам ва барои шумо ҳам қадар аз дасти ман кӯмак меяд. фикр мекунам ки як навори хуб шид, як наворе шид ки мисол барои шумо муфид шид, яъне фоиданок. бо ягон саволо боша ҳатман ва ҳатман дар инстаграми ман Алиакбар нуқта ҳамнаво муроҷиат кунед. иншоалло ки аз дасти мо магира ҷавоб метам. видеоро ҳатман ва ҳатман дар имотон ватсаптон куҷое ки ҳаста падилица кунед ки дигарон ҳам бубинанд, мақсад Тоҷикистон раҳкӣ бошанд, бехабар намонанд, билеташона бигиранд. худованд нигаҳбонтон бошад. боз моро интизор шавед, лекин видеоро падилица кунед ки дигарон бубинанд. худованд нигаҳбонтон бошад. салом алайкум ба тамоми подписчикои канали UGP Ҷавлон ва ба канали Ҳамнаво. ҳама каса сарбаланд хонобод бошен. имрӯз хостем бародарро таклиф кунем Алиакбара ва каме ҳамроҳш суҳбат кунем барои он ки айни ҳол
канали ҳамин бародар қариб ки 218-219 ҳазор подписчик кишидагиай ва ба фикрам дар байни блогерҳо якум серебряни значока ҳамин бародар гирифт. табрикш карданем. мо ҳам раҳмат мегӯем ки моро даъват кардем. Салом алейкум ба ҳаматон ва ба подписчикои акаи Ҷавлону подписчикои худам. Зинда бошен, ҳозир мебинем чӣ суҳбат мешавад. Канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.